ассалому алайкум дӯстони азиз ба пешгоҳи канали Агентство ТВ. Дӯстони азиз, имрӯз 16 август соли 2025 рости гап навор кардам баҳри шумо. Навори зинда мешавад. Яъне бардори азиз, видеош қати пешкаштон кардагим як 7 дона чи аст, 7 дона эълон ҳаста бардоро. Хоҳишмандам наворо ай аввал то охира тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо нав омадан, лайк ва обуна шудан бардорҷоно фаромӯш накунед. Барои реклама кардани чунин хонаҳои худ ёки квартира ёки мошинҳо, техникаҳо чизе бошад бардори азиз, метавонед ки фақат дар ҳамин рақамҳои рӯи навор буда дар WhatsApp ё ин ки Telegram, имо ҳамаш аст бардоро метавонед ки муроҷиат кунед. Хулоси гап, агар навор маъқултон шава, якта лайка мезанед, фикр ақидаотона бардоро дар комментария менависед. Гапа зиёд намекунем дӯстони азиз, мегзарем ба эълони якум имзо. Эълони якум чие дӯстон? Бинак. Эълони якумон ҳамин ки хонаи фурӯшӣ ба мо равон кардан, ман имрӯз баҳри шумо пешкаш кардастам мардоҷоно, дар шаҳри Ваҳдат аст, ҷамоати Симиганҷ, деҳаи Панҷикон дӯстон. Иборат аз 3 сотиқ ва 3 дархонаи дигар дорад. Плюс ҳамаи ин бардоро ҳатман тамос гиред ҳамин рақамҳое ки рӯи наворда ҳаст. 003 81 35 35 ё ин ки плюс 7 999 249 53 22 дӯстон марҳамат занг бидед. Аз дарвозаи Ромид 5 километр, аз даруни худи Ваҳдат боша бардоро 6 километр. 3 дархона дорад. Кухни қати ҳисоб кунед агар 4 та мешавад. Ана бардоро хонаош 3 ба 4, меҳмонхона бошад 6 ба 3, кухни бошад 3 ба 250. Обш доимо ҳаст. Доимо об дорад, светам ҳаста бардоро. Лекин документ надора, гуфтамтон. Баъд мекунемш, мега соҳиби ҳамин хона документ ша. И хеле эълоном ҳаста бардоро ки хона айни ҳол документ надора. Бо нархи 320,000 сомонӣ ҳамин акамонда марҳамат ягон саволҳо бошад ёки фикри ақида дошта бошед агар ёки боқӣ монда маълумотро бихоҳед ки бипурсен, ҳамин рақамҳое ки гуфта гузаштам бо мегуфтам бардоро 003 81 35 35 ё ин ки +7 999 249 53 22. Обусвет ҳаста гуфтем бардоро 3 сотиқи замин плюс ҳамаи и анаи меҳмонхонае. Бине хонара ҳолатша состоянияша хатон баҳо бутен ва фикри ақидатон чӣ кунем бардоро дар комментария бинависед. Агар бошад чунин хонаҳо ё ин ки квартираҳо ё ин ки мошин, дар аввал ва ҳам охир канали агентства ҳамавақт дар хизмати шумо бардоро. Ғайр аз ин каналҳои хубам ҳастанд. Мақсад реклама мекунем. Бо як навори мо баъзе вақт баъзе шумо соҳиби хона мешавед, баъзе шумо хонаи худтона савдо мекунем бардоро. Ба дуюм эълон мегзарем. Эълони дуюмон чие? Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор. Деҳаи Шуркул бардори Фархор буда, худтон медонед хай тарафо ҷуда. Хулос 3 дархона дорад, 8 сотиқ замин. Ҳозир нархша мегӯтон, агар арзанда бошад хоҳишмандам комментарияда арзанда нависед. Тамом 140,000. ҳозир холи 8 сотиқ замина як дархона дорад. Як дархона баъзиш яка аз 150 рости гап камш намега. Зиёд шояд бигав кам не. Якамон плюс ичи дора, чакдон дора, чиқек десемароро ҳезм хона алов хона плюс ибо дарахтои мевадиҳандам дорад. Анаҷа боф намерахтаге бо метавонед ки ҷада бо хона кунед бардоро. Ҳамон ҳоҷатхона ҳастай. Свет ҳаст, чиқек дайсода бардоро хона ин ҳамин хел ҳолат ремонташ ин ҳамин хел састаяни. Аз сабабе ки навор бениҳоят дароз буд бардоро камтар давомем ки вақти зиёди шуморо чикор накунем, нагирем шербаша. Документош ҳаста, фикртон яъне ки 1 грамм дилтон дур нарава. Рақамҳое ки 905 803 090 ё ин ки 904 42 8004 сеюм рақамаш боша бардоро 905 92 60 65. Марвал ҳамин се рақам кор мекунад. Занг бизанед ёки рафта хонаро аз наздик бибинед. Касоне ки агар одкорӣ бикунам буда агар боз ҷо дора. Ба сеюм эълон мегзарем. Эълони сеюмон чие дӯстон? Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат аст. Дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаӣ, ҷамоати Симиганҷ. 2 ҳуҷра дорад. Ҳуҷраош бардоро беҳад калон. 7 ба 4.5 бача. 7 ба 4.5 ҳуҷраош.
ҳаммом, ҳоҷатхона, ошхона, анҷимхона дора. ҳолати ремон миёнае чихе ки хутун дида истодаен. оби канал, оби доимӣ, барқ ҳастай, мактабу масҷид ҳаст бардор. Дорухонам дар наздикӣ. хулоси гап ҳамин рақамҳое ки дидестем +7 926 326 56 13 ё ин ки рақамҳои +990 диққатӣ 908 00 26 47 бардорёни ман ҳатман занг бизанед. касоне ки аз номи канали агентства ё ин ки Авто ТВ ё ин ки Саудо ТВ аз ҳамин каналҳое ки номбар кардам бардору агар занг зана ҳамин 400 000 ки мақсад аккаунт мондагия нарша бо ҳатман арзон мекунам бардору. арзон мешавад боз. нашоди ҳуҷҷатҳо тамоман бардорои азиз дилтон чико накуна дур нарава. каналҳои хуб ҳаст. ғайр аз ин канал насиб боша хона яккара дар дигар каналҳо ҳам мегзорем оша. дар масъалаи чӣ гуфтем бардоро? дар масъалаи ҳаммому ҳоҷатхона ёш мушкилӣ намешавад. ошхонаам ҳаст, анҷимхонаам ҳастай. ҳолати ремон миёна чихе ки хутун диден. ана дар ин тарафҳо бардоро беҳад мардуми хуб ҳастанд. рости гап меҳмондӯст. як 2 моҳ пеш рафта будам, бениҳоят инсонои хуб ҳастанд. хулас бисёри баъд бардоро хона таъриф карданам шарт нест. агар маъқултон шава ҳамин рақамҳое ки гуфта гузаштам бардоро марҳамат занг занед ё ин ки аз наздик рафта бинед. бардорое ки дар ваҳдат ҳастем, деҳаи тангаи ҷамоати Симиганҷ. ҳуҷраош гуфтам бениҳоят калон-калонай 7 ва 4.5. тамошо кунем бардоро давоми навора хутон. инак мегзарем ба элони чорум. элони чорумонам элони бениҳоят хуб аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дохил мешавад ба ноҳияи Фирдавсӣ дар поёни чӣ бардоро? дар поёни Гипразим 2 километр поён аз маҳаллаи Гулпарвар. 3 ҳуҷра дорада 1.5 сотиқи дигар чӣ дора бардоро? замин дорад. бо нархи 485 000 сомонӣ. чӣ хеле ки хутон дидестем бардоро дар иҷаб яъне ки баъд аз харид кардан, баъд аз харидани ҳамин хона боз аз хутон чикор мекунед? аз хутон маблағ камтараги дига сарф мекунед ки корҳои милич ҳам дора 485 000 сомонӣ. айтак бибинем бардоро аз берун фикр мекунед ки ремонташ поиза 100% буҷдагӣ неки хел нест бардоро. ҳамоми дарунӣ дорад, ҳоҷатхонаи дарунӣ ва ҳам берунӣ дорад. рақамо мондагӣ буд дар поён марҳамат занг бизанед. ба панҷум эълон мегзарем дӯстон. хонаи фурӯшӣ дар киҷо? боз дар шаҳри Душанбе дар назди бозори Кушониён. 2 ошёнаага аст бардоро, дорои 5 ҳуҷра, ҳавли паштӣ надора. тамос гиред рақамҳои 905 44 94 17. ҳолат ба шумо маълум. ба ремонт канализатсияам дора. ҳуҷҷатҳо ҳама 100%. масъалаи света чихе ки хутон десем мушкил нестай. масъалаи об ҳам мушкилӣ нест дӯстон. ремонти хона ништияк бада бардоро. 2 ошёнаагав 5 ҳуҷра дорад бо нархи 530 000 сомонӣ. касоне ки да ҳамин нарх навоҳо агар ки зуртон бираса рақамҳои 905 44 94 17 ҳатман занг бизанед. бо акамон қаттон бо насиб боша мешнаву чикор мекуна суҳбат мекунам. мегзарем ба эълони 6-ум. боз хонаи фурӯшӣ бениҳоят хонаи хуб 3 ҳуҷраага 2 сотиқи замин дорад. дар Душанбе аст, дохил мешавад ба ноҳияи Исмоили Сомонӣ. 3 ҳуҷра 2 сотиқи замин бо нархи 510 000 сомонӣ бардор. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 002 55 88 33 марҳамат занг бизанед. ҳолат ба ремонт чихе ки да истодаем хутон. канализатсияам дора. ҳамом ҳоҷатхонаам ҳастай. масъалаи об свет мушкилӣ нест. фақат мунтазире мега харидорои ҳақиқира. бирен бардоро аз наздик тамошо кунед. агар ки маъқултон шавад бо нақад насиб боша қаттон суҳбат мекунам. камон
ҳавлиша хитонден дарозам дора. Ба ҳафтум эълон мегзарем дӯстон. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. бовар кунед дар ин канали мо хонаҳои Душанбе бисёртар вомехӯранд. Аз ҳамин сабаб бардоро шумо ҳам қадр мекунед, дастгирӣ карда истодаен, лайкҳои хитона дариқ надошта истодаен, бардоро надорен ҳам. хонаи фурӯшӣ дар Душанбе дар гардиши 104 микрорайон, дуҳуҷрага дорои 1 сотиқ замин, хаяки пашти ҳавлӣ ҳам надора бигам меша бардоро, барои ки 1 сотиқ бисёр нестай, ками камтаракай. 479 000 нархи ҳамин хона рафтеса якамон. Тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 888 22 24 80 марамат занг бизанед. касбане ки хайрдор бошад. Агар ҳолати хона калакай ба худи шумо маълум, канализатсия дора, ҳуҷраҳо пурра, яъне ки ремонташ ба анҷом расидагиа. дӯстон, расидем ба анҷоми барнома. На он қадар вақти зиёди шуморо гирифтем имрӯз. Лайкчои хитона дариқ надоред, дар канал чӯкор кунед, подписатсия кунед, аз шумо ҳеҷ чиз намеро. Барои реклама кардани чунин хонаҳои зебои худ хоҳем ки зудтар савдо шава, канали Авто ТВ агентства ҳам вақт дар хизмати шумоем, подписчикои муҳтарам. Ба шумо ман ташаккур мегӯям ки то ҳамин дам бо ман будед, яъне навори маро тамошо кардед. Ман аз ин миннатдор бардоро. То наврҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо.